мавзӯи нав тақсими бақиядор. мисоли 243. тақсими бақиядор чӣ тавр иҷро шуд, шарҳ диҳед. дар расм маълум аст ки дар ин ҷо 20 дона қалам вуҷуд дорад ва ин қаламҳоро дар 3 сабад 6-тоӣ тақсим кардааст ва 2-тои онҳо боқӣ мондааст. ин агар мо 20-ро ба 3 тақсим кунем мешавад 6 ва агар 6-ро ба 3 зарб занем мешавад 18. яъне дар ин ҷо 2 то бақия мемонад. яъне бақия ҳамеша аз тақсимкунанда хурд аст. дар ин ҷо дар асл поён нишон додааст ки яъне 13 тақсими 4. мо агар 13-ро бо 4 тақсим кунем мешавад 3. яъне дар ин ҷо дар расми ҳамчун доира нишон додааст. яъне агар 13-ро ба 4 тақсим кунем мешавад 3-тоӣ ва 1 то бақия мемонад. ёки расми дуюмаш 17 тақсими 5 мешавад. дар ин ҷо каме хатогӣ шудааст. яъне 17 тақсими 5 мешавад 3-тоӣ ва 5 × 3 15 ва сар ин ҷо 2 то бақия мемонад. расми сеюмаш бошад 15 тақсими 2 мешавад 6-тоӣ ва 3-тои доираи дигар бақия мемонад. яъне 6 зарби 2 мешавад 12 ва 3 бақия мемонад. мисоли 244. бо ёрии расмҳо ҳисоб кунед. яъне дар ин ҷо дар расм 10 то лола аст. яъне дар дохили ҷадвал яъне 10 то гули лоларо ба 3 тавр тақсим кардааст. якум агар мо 10 донаро 3-тоӣ тақсим кунем мешавад 3 то 3-тоӣ ва 1 дона бақия мемонад. ёки агар 10-ро ба 4 тақсим кунем мешавад 2-тоӣ боз 2 то бақия мемонад. зеро 2 аз 4 хурд аст. дар тарафи рост гули садбарг аст 5 дона. яъне 5 дона гули садбаргро 3 тавр тақсим кардааст. агар мо 5 донаро ба 2 кас тақсим кунем 2-тоӣ мерасад ва 1 дона гул боз бақия мемонад. мисоли 245. ҳосили тақсим ва бақияро ёбед. дар ин ҷо мо барои намуна 3 мисолро кор кардем. якум мо гирифтем мисоли 25 тақсими 2. мо агар 25-ро ба 2 тақсим кунем мешавад 12. пас агар 12-ро ба 2 зарб занем мешавад 24. яъне дар ин ҷо 1 дона бақия монд, 1 воҳид. дуюмаш буд мисол мо гирифтем мисоли 56 тақсими 5 мешавад ҳосили тақсими 11. агар мо 11-ро ба 5 зарб занем мешавад 55. пас дар ин ҷо 1 воҳид бақия мемонад. ёки сеюм мисоле ки мо интихоб кардем мисоли 99 тақсими 40. мо медонем ки 2 то адади 40 мешавад 80. пас агар аз 99 80 тар кунем бақия 19 мемонад. зеро 19 аз 40 аз тақсимкунанда хурд аст. барои ҳамин ба 40 тақсим намешавад. мисоли 246. амали тақсим чӣ тавр иҷро шуд фаҳмонед. яъне дар ин ҷо тақсими бақиядор ба таври хаттӣ нишон дода шудааст. яъне агар мо 15-ро ба 4 тақсим кунем ҳосили тақсим мешавад 3. агар мо 3-ро ба 4 зарб занем мешавад 12. пас аз 15 12-ро тар кунем мешавад 3. зеро 3 ба 4 тақсим намешавад. бинобар ҳамин 3 бақия мемонад. мисоли 247. дар ин ҷо дар сатри якум мисолҳо ҳастанд. каме хатогии техникӣ дар китоб шудааст. бояд ин аломати тақсим дар поён бошад. яъне ин ҷо 24 тақсим шуд монанд ин дигар тақсимҳо ҳам мисоли сода аст ва дар поён бояд 22 тақсими 5 бошад. яъне агар мо 22-ро ба 5 тақсим кунем ҳосили тақсим мешавад 4. зеро 5 та 4 мешавад 20. пас аз 22 20-ро тар кунем 2 мемонад. яъне 2 ки ба 5 тақсим мешавад пас 2 бақия мемонад. яъне 22 тақсими 5 мешавад ҳосили тақсими 4 ва 2 бақия. бояд мо ин мисолҳоро ҳамин тавр бояд кор кунем. агар мисоли охиронро гирем 22 тақсими 6 мешавад 18. 18 6 яъне 22 тақсими 6 мешавад 3. пас 6 зарби 3 мешавад 18. дар ин ҷо
4 واحد бақия мемонад. мисоли 246. ин мисолҳоро мо метавонем шифоҳӣ кор кунем. Яъне агар мо 78-ро ба 10 тақсим кунем, мешавад 7 ҳосили тақсим ва 8 воҳид бақия мемонад. зеро 10 зарби 7 мешавад 70. 8 ки бақия монд аз 10 аз тақсимкунанда хурд аст. ё ки 88 тақсим 40 мешавад 2. зеро 40 зарби 2 мешавад 80 ва 8 воҳид бақия мемонад. ё ки агар мо мегирем мисоли 99 тақсим 84 мешавад ҳосили тақсим 1 ва 15 бақия мемонад. дар ин ҷо дар давоми мисоли 248 мисолҳо додааст, ҳамчун варақаи 1 дастгӣ кор кунед. Якум ҳосили тақсимро ёбед, яъне 25 тақсими 2 мешавад 12 ва 1 воҳид бақия мемонад. мисоли 249 ҷадвалро дар асоси намуна пур кунед. дар ин ҷо дар сатри якум тақсимшавандаҳо ҳастанд, дар сатри дуюм тақсимкунанда, дар сатри сеюм бояд мо мисолҳоро кор карда ҳосили тақсимро нависем ва дар сатри чорум бақия. яъне агар мо 20-ро ба 3 тақсим кунем, мешавад 6. 6 зарби 3 мешавад 18. пас аз 20 18-ро тар кунем, мешавад бақия 2, яъне 2 ба 3 тақсим намешавад. ё ки мисоли дигараш 21 тақсим 3 мешавад 7. пас 7 зарби 3 мешавад 21. мо дар ҷои бақия рақами 0-ро менависем. ин тавр мо ҷадвалро кор мекунем. мисоли 250 низ гуфтааст ки шарҳ дода ҳисоб кунед. яъне дар ин ҷо 34-ро бо 9 тақсим кардааст, ҳосили тақсим 3 шудааст. агар мо 9-ро бо 3 зарб додем, мешавад 27. пас аз 34 27-ро тар кунем, мешавад 7. 7 ки аз 9 аз тақсимкунанда хурд аст, пас 7 бақия мемонад. яъне 34 тақсим 9 мешавад 3 ва 7 бақия. мисоли 251 тақсими бақиядорро иҷро кунед. агар мо мисоли якумашро интихоб кунем, яъне 53 тақсим 8, яъне 53 тақсим 8 мешавад ҷавобаш 6. инҷо хато кардем. пас 6 зарби 8 мешавад 48. аз 53 мо агар 48-ро тар кунем, мешавад 5 бақия мемонад. зеро 5 аз 8 ки хурд аст ба 8 тақсим намешавад. ҳамин тавр мо боқимондани мисолҳоро кор мекунем. агар мо 50-ро бо 20 тақсим карда мешавем, пас мо нолҳоро хат мезанем, яъне 5 тақсим 2 мешавад 2 ва 1 бақия. яъне 50 тақсими 2 мешавад 2 ва дар ин ҷо 10 бақия мемонад. яъне ҷавоб 2 бақия 1 не 10 мемонад бақия. мисоли 252 дар фурудгоҳ 20 тайёра ҳаст. агар ҳар соат 3 тайёра парвоз кунад, баъди 6 соат дар фурудгоҳ чанд тайёра мемонад? яъне агар мо 20 ба 6 тақсим кунем, мешавад ҷавобаш 3. пас 6 зарби 3 мешавад 18. яъне аз 20 18-ро тар кунем, мешавад 2. яъне баъди 6 соат дар фурудгоҳ 2 то тайёра мемонад, ки ин бақия аст. мисоли 253 нонвойхона дар 3 рӯз 48 халта ордро сарф кард. агар ҳар рӯз ба миқдори 1 хела орд сарф кунад, 80 халта орд ба чанд рӯз мерасад? дар ин ҷо мо аввал 48 халтаро ба 3 рӯз тақсим кунем, мешавад 16 халтагӣ ҳар рӯз. пас 80-ро мо ба 16 тақсим кунем, мешавад 5, яъне 80 халта ба 5 рӯз мерасад. мисоли 254 дар ин ҷо мисол додааст, масъала додааст ва дар поён ду ҳаллашро нависааст ва гуфтааст ки интихоб кунед кадомаш дуруст аст. яъне самбусапаз 19 дона самбуса пухт. 19 дона самбуса ба 3 нафар чандтогӣ мерасад ва чанд то самбуса боқӣ мемонад? агар мо
9 ضرب به 3 تقسیم کنیم می شود 6. یعنی 0 6 ضرب 3 می شود 18 و 1 بقیه می ماند. 0 که 1 از 3 خورد است. مثال 255. آهنگر 18 نعل داشت. با این نعل‌ها پای چند اسب را نعل زدن ممکن است و چند تا نعل باقی میماند. اگر به هر یک اسب 4 تایی نعل زند، پس 18 تقسیم 4 می شود 4. 4 ضرب 4 می شود 16 و 2 نعل باقی میماند. مثال 256. کدامی از عددهای کلانترین تا 23 به 3 4 5 و 6 به 7 تقسیم می شوند؟ یعنی عددهای کلانترین تا 23 در اینجا اگر ما عدد 20 رو گیریم، 20 هم به 4 و هم به 5 به بقیه تقسیم می شود. یا که 21 به 3 و 7 به بقیه تقسیم می شود. مثال 257. طرز حل این مثال ها رو فهمانید و نتیجه رو حساب کنید. یعنی 630 تقسیم 90. در اینجا هم از تقسیم شونده و هم از تقسیم کننده یکی نول ها رو پرداخته است. 63 تقسیم 9 برابر می شود 7. زیرا که ما اگر 7 رو به 90 ضرب زنیم می شود باز هم 630. یا که ما اگر 630 رو به 7 تقسیم کنیم باز همون 90 حاصل می شود. مثال 258. تقسیم بقیه‌دار نیز به مانند مثال بالا اجرا کرده می شود. یعنی در اینجا شرط داده است که 638 رو به 90 تقسیم کردن لازم است. 638 رو اول به 10 و نتیجه حاصل شده 63 رو به 9 تقسیم کرده 7 حاصل میکنیم. یعنی ما 638 رو اول به 10 تقسیم کردیم، حاصل شد حاصل تقسیم 63 و 8 بقیه. پس وقتی که ما 63 رو به 9 تقسیم کردیم 7 حاصل می شود. پس 7 ضرب 63 می شود 7 ضرب 63 نه 7 رو به 90 ضرب میزنیم می شود 630. پس از تقسیم شونده 638 ما اگر 630 رو ترک کنیم 8 بقیه میماند. 0 8 به 9 تقسیم نمی شود. 8 به 9 از 90 خورد است. یعنی 8 به 90 تقسیم نمی شود. یعنی جواب می شود حاصل تقسیم 7 و بقیه 8. مثال 259. حاصل تقسیم و بقیه رو یابید. در اینجا ما 3 مثال رو کار میکنیم. یکم ما انتخاب کردیم مثال 270 تقسیم 56 برابر حاصل تقسیم می شود 4 و بقیه 46 میموند. 0.46 از 56 خورده است. دوم ما انتخاب کرده بودیم مثال 385 تقسیم 65 برابر می شود 5 و بقیه 60 میموند. اگر ما 5 رو با 65 ضرب زنیم می شود 325. ما از 385 325 رو ترک کنیم بقیه میموند 60. 0.60 از 65 خورده است. سه مثال ما انتخاب کرده بودیم مثال 457 تقسیم 58 برابر حاصل تقسیم می شود 7 و 51 بقیه میموند. 0.51 از تقسیم کننده 58 خورده است. ما این رو به طور ضرب میسنجیم. یعنی 7 ضرب 58 می شود 406. پس از 457 ما 406 رو تر میکنیم. بقیه میموند 51. در آخر در جدول معلومه نامه داده است. یعنی در اینجا نام عمل و علامت آن، ضرب و علامت ضرب و طبع یک نقطه همچون نقطه نشان داده شده است. یعنی 641 ضرب 2. در اینجا 641 ضرب شونده یکم و
2 зарфшавандаи дуюм аст. 1282 ҳосили зарб. Яъне зарфшаванда ва зарбкунандаро ҳамзарбҳо меноманд. Яъне ҳамзарби якум ёки ҳамзарби дуюм. Ададе ки дар натиҷаи зарб ҳосил мешавад, ҳосили зарб меноманд. Дар поён тақсим ва аломати тақсим яъне чунин аст. 120 тақсим 10 баробар 12. Дар ин ҷо 120 тақсимшаванда, 10 тақсимкунанда ва 12 ҳосили тақсим ёки қимат. Ададеро ки тақсим мекунанд, тақсимшаванда меноманд. Ададеро ки ба он тақсим мекунанд, тақсимкунанда номида мешавад. Ададе ки дар натиҷаи тақсим ҳосил мешавад, ҳосили тақсим ёки қимат меноманд. ин мавзӯи мо ба охир расид.